Се телефони нав гирифтагим, ми Play, ми Play Redmi 128 ГБ, 128 ГБ 500 сомон, бародаро, 128 ГБ 500 сомон. Не А5, А5 350 сом, А5. Не А5 ҳам, иам 350 сомон. Ина, бародаро, тамошо кунед. А5 2017, А5 2016 350, иш 500 сом, 128 ГБ. Ина, бародаро, арзона гуфта бин. Яду бародар гу барои бачам арзон, ина, бародар, арзон, арзон. Чӣ хел, брати ма? Соди тенҷи, чӣ гуфтӣ, брат? Саломатӣ, чӣ хела? Телефон гирӣ? Телефон растамош када мегирӣ? Кумараш ино? Ма телефони растамошка дорам, биёрем, бародаро, мегирем. Ина чанд сумай? Коробка дора? Чанд сум шагӯӣ? Чанд сум шагӯӣ? Қай бугу нархаку? Ту сухан ка, ба мо сухан мекунем. Дили чанда? Растамошка чанд сум мешавад?